салом бинандагони хабартиҷӣ. Имрӯз Михаил Мишустин, нахуст вазири Русия, субҳи имрӯз дар ҷаласаи ҳукумат гуфт, ки аз санаи 1 августи соли равон парвозҳои байналмилалӣ аз шаҳрҳои Москав, вилояти Москав, Санкт-Петербург ва Ростов-на-Дон барқарор хоҳанд шуд. тасмим гирифта шуд, ки парвозҳои байналмилалӣ дубора барқарор шаванд. дар тасмими худ мо ба вазъи эпидемиологии нишондиҳандаҳои сироятёбӣ ва омилҳои мутақобил такя кардем. аз 1 август парвозҳо ба фурудгоҳи шаҳри Москав, вилояти Москав, Санкт-Петербург ва Ростов сурат мегиранд, гуфт Михаил Мишустин, сарвазири Русия. вай ҳамчунин таъкид доштааст, ки ин иқдом имкон медиҳад ба шаҳрвандони Русияро, ки дар кишварҳои мухталифи дунё бинобар паҳншавии вируси корона банд монда буданд, ҳарчи зудтар ба ватан бармегарданд. бениҳоят ба парвозҳо ба самти СНГ ва ҳамчун парвозҳои нахустин бояд тасмим гирифт, ки дар нишасти роҳбараш гуфт, ки дар Средняя Азия мешавад барқарор, но лекин ҳамаш намешавад, международный рейс намешавад. чартини рейсҳо бояд шуд, вале онҳо зудтар мешаванд, яъне тез мешаванд. ин хеле не, ки масалан дар як моҳ як бор шавад, дар як моҳ 4 бор мешавад, 4-5 бор парвоз мешавад. дӯстони азиз, дар бораи билет ва число аз 1 август хабардор бошед ва занг занед ба вазорати сафорати Тоҷикистон. ҳатман нависед дар комментария.